ҳамада салом алейкум дӯсто, хуш омадем ба канали SM Шарипов ва бо шумо ҳастам ман, муаллифи ин канал Муҳаммад Шарипов. Бале дӯсто, имрӯз сешанбе, яъне ки рубрикаи Антидаҷол. ва шахсое ки мехоҳанд зиёрати хонаи Аллоҳ кунанд, марҳамат дӯсто, ба рақамҳое ки дар рӯи экран мебинен WhatsApp дора, муроҷиат кунен, хори фарохай. Метавонед шумо зиёрати хонаи Аллоҳ кунен, хурду хӯрок, ҷои хоб ҳамаашқа таъмин мекунанд, роҳбаладу доранд ки хуб ҳамаро мефаҳмонанд, ҳамаро нишонтон медиҳанд. Ба ғайр аз зиёрати хонаи Аллоҳ кардан бо дигар ҷойҳои муқаддаси Макка ва Мадинаро метавонед ки сайругашт кунед, зиёрат кунед ва тамошо кунед. Коршон бо сифат ва нархошон дастрас ай дӯсто, муроҷиат кунед. Ва ҳамчунин дӯсто, касе ки агар аз рӯи экран рақамҳоро чинда натона, закрепит мекунам дар якум комментария ҳамроҳи ссилкаи VIP канал. Боло дар VIP канал поёнда ҳамин рақамҳо мешавад. Рубрикаи Антидаҷол байнда камтар пауза шид. Ман шумо да гуфтагӣ будам ки баъди моҳи шариф Рамазон давомш мекунем. Хайхичам баъди моҳи шариф Рамазон шиду, лекин камтар бо дуртари баъд як моҳи дигаам. Ба хотири чӣ? Ба хотири оне ки мо ягон ҷо саросима нестем ку. ҳадафи мо аз ин кор шарманда кардани як шахс нестай бародаро. Касое ки намефаҳма чӣ лангулиш ҳастай, чӣ дигараш ҳастай, ҳадафи ма шарманда кардани ино нест. ҳадафи ма оне ҳастай ки ҳақ ба ҳақдор барасад. Ва ин кори ма ричаки давлени меган, як усуле ки маҷбур шаванд то ки боброян иқрор шаванд ба корҳои кардагии хичон, ба гуноҳҳои кардагии хичон. Гуноҳҳошон он чизеро не ки мо ҳоло тамошо мекунем. чам ба ҷои занам записат надорам не. оне ки нисбат ба ма кардагиянд. Туҳмат, гапҳои беасос, дашномо нисбати аҳлу оила, падару модар аз ҳама тарафа ва фикр мекунанд ки ман меистам хабдам, лекин не. Ман хабдам наместам. Ман бояд ҷавоб ма аз он шахсе бигирам ки нисбат ба ма кори бад кардагиай, гапи бад гуфтагиай, гапи беасос гуфтагиай, дашному суханои бад нисбат ба аҳлу оилаи ма гуфтагиай. ва чунин комментария мебинем ки салом алейкум ва алейкум салом бародар, чӣ шид давоми лангулӣ мондагии видеоро харид лангулӣ? Не бародаро, мондагии видеоро лангулӣ харида наметона, чунки арзиши хеле ҳам баланд дора. бале арзиш дора, ман намегум ки надора. номусаш қати метавона бихара давоми видеоро. ва дар умум дар бораи худи ма мушкилӣ як қисми дигари мушкилӣ, бисёр мушкилиҳои ё доранд нисбат ба ма. основноиш ҳамоне ҳастае ки маро харида наметавонанд. агар ки шумо дидагӣ бошен, то онао силтавхонаша баромаданд, то сабур пабуруш ки чӣ қадар воима мекарданд, чӣ қадар солҳои дароз ҳаққи мардума хӯрдагӣ, зулм нисбати мардуми тоҷӣ кардагӣ буданд, натонистанд хабдронда. ҳамаша факту далили қатъӣ бароварда мардумда нишон додам. ва бале ҳоло ҳам баъзе мардум менависанд ки силтавхона чӣ дига дар борааш хаб кардӣ. бародаро, хафа нашен. баъзе одамое ки чунин гап меган, чӣ хеле хаб кардам, чӣ коре ки ман бояд мекардам, кардам. Факт, далил, қатъӣ ҳама ҷиноятшона бароварда мондам. ҷавоб дода натонистанд. чӣ ҷавобе ки доданд биташон кардам. ҳатто духтара бурда дар ҷои коршон гап дуронданша ки то ки зидди ма гап зана, ҳама гапҳоро рад куна. баъди ин кор ма бировардам записиро мондам ки тасдиқи далелш буд ки ҳамин корро ҳаст, чунки духтари худаш гуфтагӣ буд бо ма. ва материалҳое ма дорам ки то ҳол дар ягон ҷо нагузошта будам. бурдангу дар як хона маҳкамон карданд, телефон ма ба ҷо карданд. задагии мурдани чӣ хеле форида, задагӣ дар челе, задагӣ дар қиртимчаф кардагӣ, чӣ коро кардагиай. ака ба худо бахшид ки не мумкин ман мегуфтам ҳо бар ҳами коршид мара зад, ака ман ҳамаш клия то зира дармондай но худа наметавонам қиртиқм намезара. ака мақсад ман мегуфтам ки ҳо мара ҳамиё задагиам, мумкин удай мара ягон лави ҷангал меофтам, ягон лави баҳр меофтам. давоми кора бояд ки мақомот ҳал кунад дӯсто. ма коргари давлат нестам, ма коргари ягон мақомот нестам. яъне ки ма чунин имконият надорам ки як каса бигирам ҳабс кунам, ё ин ки як каса маҳкам кунам, ё ки як каса як чӣ дига. коре ки ҳамчун блогер ма бояд мекардам, ҳамчун блогер не, ҳамчун муфаттиш кардам ки бароварда далелу доказача ки мондам хеле
одаме ки агар бага ки ба ҷавобгарӣ бикашид меша ҳамун видеои маро мегира видеои ма худаш ҳуҷҷате мегира ба суд пешниҳод мекунад мераванд корашро мебинанд лекин инаш кори ма нест акнун мегзарем ба мавзӯи лангулӣ мавзӯи 5 ба 1 гишта бародаро чӣ гунае ки ман шумода гуфтагӣ будам видеоҳои ира мада қисм рӯй кардагиян ва мо то ҳамин вақта қисмҳоро тамошо карда омадем ҳоло бо тамошо мекунем як қисми дигареро ки мо дар ҳамин қисм истодагӣ будем аз 1 минут пеш мемонам баъдан вақте ки ҳамаи қисмҳоро мо тамошо кардем баъд ҳама видеоҳоро дымбадымба камхел як видео карда мемонам тамом шад тамоми ҳамаша ки чанд қадар видео дар ман рӯй кардагиян аз суҳбати ин даҷҷол. Хоб шурӯъ мекунем. мо дар ан ҳамин запис истодагӣ будем 5 қисмда ин 6 мешавад ба фикри мо. هیچ کنه نشوند. خیلی برام خیلی شومته. خیلی کنمته. هیچ کنم تو قیم وقت نخونم. شونم خیلی از با خواب میکنم هیچ کنم تمام مایل خوام خوام گرفته خیلی شونم ته I'm bad. Ay, کنم چه آخر. Mal. ҳамин як чизиш ҷолибе аст ки бисёр одамо мебароянд дар ҳамин ҳолат пушти ҳамира мегиранд мегӯянд ки хай бачи ҳама мардум мекунанд. Бародаро якумаш ки набояд абабшат кунӣ яъне ки чӣ аз куҷо ту медонӣ ки ҳама мардум мекунанд 100%. Ту намедонӣ ки 100% мардум мекунанд ва албатта ки 100% мардум ҳам намекунанд. Ва гап дар бораи он нест ки ин қати як духтар чунин гап задагиай гап дар бораи он нест ки ин қати як духтар соат зораш кардагиай ки аҷта нишонаш надода. Гап дар бораи пастии ин одам меравад. Чӣ гуна пастии ин одам? Ба модараш қасам мехӯрад, модарашро ба ҷои занаш мега қасам мехӯрад. ҳамин одам ки ҳамин кора запис кардагӣ нест. Баъдан мебарояд мега ки запис кардагӣ. Пастии одама нишон метавад. Кадом одам чунин кора мекунад? Чам ба ҷои занам записат надорум не. Қасама шумо шунавидем? Ин одам худ модари худша дашно мекунад. Ягон кас дига не. Дар ҳолате ки шумо бигӯед ки ин хел гапзанира дига мардум ҳам мекунад. Хоб, кадом мард сини духтаре ки қатиш гап мезана қасам мехӯрад ки модараш ба ҷои занаш агар ки запис кардаиста боша лекин баъдан запис мекунад. Ишта шумо чӣ мегӯед? Ин даҷҷол ҳамин гапа мега ку. Дар қисмҳои пешинавиятон бировардем. Чам ба ҷои занам записат надорум не. Ман фикр мекунам ки одамое ки дастгирӣ мекунанд ҳамира ба ҳамин кораш ҳамин гуна одамое ҳастанд ки ранги ҳамин чунин қасама мехӯранд. Дига вариант нест. Ва агар ки виҷдон дошта боша агар ки номус дошта боша ба номус одам ҳамеша дар ҳолате ки неправ мебарояд хача неправ мега. Лекин ин беномусӣ мешавад ки ин намехоҳад чизоро тоқат карда бишина гӯш кунаву наброя кора ҳал накунад. Дуруст? Пас одами нормални чунин одама дастгирӣ намекунад. Бози яй гапҳои ман биромада бо гирия мекунад ки Муҳаммад мегӯяд ки дастгириш накунед не мекунед намекунед да ман кор надорам. Ман ониша мегӯям ки нормални одам одами солим одами баномус чунин даюси беномуса дастгирӣ намекунад. Чам ба ҷои занам записат надорум не. خیلی خیشومته. خیلی اول گفتم تو مرا نگفتم اگر اول تو مرا میگفتی من میگفتم مایل. ман фикр мекунам қадар зорае ки кардеста агар ягон
ҳайкала мегуфт мебаровар нишонаш медод. ай ҳама да як чи дига да ёдам зад ки гузаштагӣ да гуфтагӣ буд дар эфирош ки ин духтар бараҳна буд, и хе буд, у хе буд ва и натонист худша қабида. ҳамиҷа шабардор лагист ки фикр кунед агар ки духтар бараҳна мебуд и чира зора мекард ки нишон будӣ. духтар ягон хеле бараҳна ягон чи нест. Фақат и ови даҳанаш кашол зора дорад. خیر خیر خوب که من بیا چکا خوب کنم که پیزدیت شال پرشنم باور که بیزار اجرم کرد ولی کارم اینجا بود کنم گاب نیست تیزدیت خواب گرفتم خیلی میشوند سوید ندارم خود اینجا که نگه نمیتونم خیلی این سر خیلی کنم تی نه سریع نشوند ҳам беномус ҳози гуфта сабуди ки бирахай хок ку бо нишонте дагзашти خیلی مایلی شوند حکومت را گفتم ایشانم ته ایشانا نده ایشان تکید من اشتیام هوی شوه ایشان مد ببینیش خیلی ببینود با دیگه ایشان ته تمام چکنی آخه دیلت پر نه دیلت پر شو بخدایم بخدا دیلت ایما پر شو бин дӯсто ки то кадом андозара и одамо худо задаанд ки дар чунин кор аз номи аллоҳ истифода мекунанд. بخدا دیلت ایما پر شو яъне ки ҳамеша ман мегӯям ки қасамҳои иё ҳеҷ маъно надорад. дар гуфтаҳошон дар ҷумлаҳошон номи аллоҳа мисол овардану истифода кардан ягон маъно надорад. дар аслам ҳамин хела суистифода меган ира. суистифода аз номи аллоҳ ба хотири амалӣ кардани мехостагии худшон. ҳатто дар чунин кори ғализ ба оне ки ба мисли оне ки шумо айни замон дар экран мебинед. дар ҳамин ҷа ба худо гуфтеста. то ки чӣ? ҳадаф ба боварӣ даромадан. ба боварӣ даромадан ва чӣ кора кардан? то ки ба боварӣ дарёяву духтар худша луч кунад. барои чунин кора кардан истифода мекунад аз номи аллоҳ. савол дар шумо. чӣ гуноҳ одам чунин кора мекунад? бача ман хизмат кардам. барнома антидаҷҷол але ки ман фикр мекунам ки ҳатто даҷҷол ранги худ намекунад. من خدمت کردم در شبله. واقعا نمیتونست طوری که به خدا ایشام ته به خدا میخوادم ایشان میتونم جیجی ما در کرد باشه ایشان میتونم ира беба дӯсто як ҷумларо агар нигоҳ кунӣ як калима пасаш номи худое. به خدا ایشان ندید стоп раз фикр кунед ҷумлаи баъди ки худое баъдаш чие?
نه بخدا бобо худо نه بخدا نه бобо худо нигоҳ кунед дӯсто як чизайда ҳаст кори ҳалол ҳаст кори ҳаром ҳаст кори хуб ҳаст кори бад аз кори бад дида аз чизи ҳаром дида бадтар оне ҳастае ки ҳаром ҳалол якҷо шава яъне чӣ хел мисол одаме ҳастае ки ҳалол кор мекунад одаме ҳастае ки ҳаром кор мекунад одаме ҳастае ки ҳалола қатъи ҳаром омехта карда мекунад ба фаҳмиши ман бадтарин кор ҳаминае барои мисол шумо агар ки нафаҳмед ҳастаи сета ресторан якташ ҳалол мефурӯшад ту медонӣ ки ҳами 100% ҳалол мефурӯшад дида дониста мерай мехӯрӣ яктаи дигаш ҳаром ту медонӣ ки дар оҷа хуг астае 100% агар ки бирай дида донистаа мерай ана ки ҳарому ҳалола омехта мекардагиш оне ҳастае ки ҳалол менависа мағозара ресторана лекин дар дохили хӯрокош гӯшти хук дора ин шахсе ҳастае ки ҳарому ҳалола омехта мекунад барои чӣ хотир ин бадтарин аз оне ҳастае ки ҳам ту ҳаром мефурӯшад чунки ҳам ту ҳаром фурӯхтагӣ ошкоро гуфтаистае ва ту фиреб намехӯрӣ ҳаром ҳалола омехта кардагӣ фиреб кардистае ту надониста ба хиёли ҳалол карда дохили ӯ ресторан мешавӣ ва ҳаром мехӯрӣ ана ҳамин хе одамое ки ҳаром ҳалола якҷо мекунанд ба мисли ина ҳами лангулиянд шумо дидестин дар экран баромада зидди ма гап задан солое ки ма xbet реклама мекардум xbet фарқияти ма дар оне ҳастае ки ҳо ҳаромай ҳо гуноҳай лекин гарчанде ки ма ҳамун вақтое ки реклама мекардам гарчанде ки контракт буд ки мо бояд ҳар як видеода мемондем видеоҳое ки динӣ мешид ман намемондум ва ира шумо нағз медонен барои чӣ барои хотире ки ҳаром ҳалол омехта мешавад видеоҳое ки хайрия мешид намемондум то ки назди мардум дахта нишон будӣ ки ди фалон не дурун виҷдон намемона просто намемона медоне ки ти так реклама кардеси ту беюна мардум тара дестае ки ти реклама кардеси охай ака ҳамаш да мемонӣ хай монака ҳамун видеоида ки дар бораи масҷиди паёнбармон гап задестӣ лекин не намемонам чӣ ба виҷдон намемона дар кадом ҳолат одам дар чунин кори ғализ истифода мекунад аз номи аллоҳ дар ҳолате ки виҷдонпусидагӣ бошад бу гирифтагӣ бошад сурати одаму лекин сирати хук бошад ина дар пештон خیلی شونم تپه دیونم کده بیام پروانه که خب خیر میام خیلی شده اینجا هیچ که نیسته دگو مردک نیست جا خم توقع مخدا نه و هجومه و پرده خب خیشونده این قایم مرا سخت گرفت خیلی شونده خیلی اداخته خیلی مایلی خیلی شونده ایجا برده نیو تاکشونه میتوخ تا بواردار ببینم хоб дӯсто дар ҳамин суханҳо ҷамъбаст мекунем ин бо давом дора боз як бор дига такрор мекунам ки ҳадафи ма шарманда кардани ин шахс ин даҷҷол ин даюс ин беномус нест ҳадафи ма оне ҳастае ки корҳое ки суханҳое ки туҳмату ҳақорату таҳқирое ки нисбат ба ма беасос кардагия бояд биромада дар ин ҷавоб га ва ин кори ма як роҳи фишорай барош то ки маҷбур шава бикунам ва бале лангулӣ ту фикр мекунӣ ки ин буд мешава ин видео буд мешава баъдан муҳаммад хаб мешава лекин не ҳамин таваққуф қариб 2 моҳ шуда ма ягон сухан гуфтагӣ набудам барот ҳамин бояд барои ту далил шава ки
ман даст намекашам. Ман метавонам ки 1 моҳ таваққуф кунам, 2 моҳ таваққуф кунам, 1 сол таваққуф кунам, 10 сол таваққуф кунам. лекин ман даст намекашам. Онеро фаромӯш накун ки ман туз ҳамеша дар остинам дорам. Ту фикр накун ки ин видео туз буд. Ин видео даже дама нест. Шумо қадамои маро угадат карда наметонен. барои чӣ хотир? Барои он хотире ки шумо ранги худтон фикр мекунед. Яъне ки шумо худтон чӣ хелен он чизое ки ман дорам, агар шумо медоштен, ҳамаша мисли ҷолам хе дар сари одам мебуриден. Аммо чунин нестам. ҳар як кори ма структураи муайян дорад. каша нест. далели ин кор оне ҳастае ки ин ҳамин видеоҳое ки ту дидести, ту медонӣ ки ман баъди чанд қапас доштанам бировардамшон. дар ҳол набировардам ку. барои ҳамин хотир туз ҳаст. беҳад тузи безебае. ё мардум мебинаш ва ё ин ки намебинаш. фикр рафтатон дӯсто дар комментария бинависен. лайк мондана дар видеоҳо фаромӯш накунен ва дар рӯи экранатон ссилкаҳои лозима ба мисли тамошо кардани дигар видеоҳо ва ссилкаи веб канал мебурояд. бидуроен дар веб канали ма видеоҳое мешава ки дар ютубум намешава. хеле ҳам видеоҳои муҳими ҳаётӣ барои ҳаматон. пушаймон намешавед. метавонед даромада тарофаи 1 моҳа бигирен. агар ки маъқул нашид дигар давом натиҳен. лекин ман медонам ки намебуроен дигар аз ӯ канал. ҳамада хайр то видеоҳои оянда.